дуруд ба ҳамроҳони азиз. Дарси қаблӣ мо дар бораи даромадҳои ER-102 гуфтем. Имрӯзам дар бораи баромадҳош боз мегӯем. Тарзи симкашиам нишон медиҳем, чӣ гуна симкашӣ бояд анҷом шавад. Хоб, инҷа гуфтагӣ ҳаст ки яъне аз навъи мо ҳатман ки аз мо навъи релеӣ аст. Яъне ман гап дар бораи фақат релеӣ меравад инҷа, инам навъи транзисториам дорад. Аз навъи релеии мо яъне мо ком дорем барои ҳар як баромад алоҳида ва аз коми мо чанд шиддати чанде ки агар хостем мисол метавонем ки обурдем ва аз инҷа нагирем. Мо мисол хостем мусбати 24 волт ва аз ин тараф вақте ки рӯшан мешавад мусбати 24 волта мегирем. Агар хостем манфии 24 волтам ягон мушкиле нест, манфии 24 волта метиҳем. Агар хостем ки фази 220 волт ё ки хостем ки 0.220 волт, фақат бояд ҳамон ҳудуди ҷараёне ки дар онҷо иҷозат дода шуда буд ҳамон риоя шавад, яъне дар ҳамон баромадҳо. Фақат навъи транзисториша гуфтагӣ буд ки фақат мо навъи ба фикрам ки чӣ будааст, мо манфӣ инҷа пайваст мешуд, навъи NPN буд. Фақат навъи транзисториш NPN тааллуқ дораду халос, яъне дигар навъа қабул намекунад. Мо мерем қисмати симкашии P-ра мебинем ва боз онлайн мерем. мушоҳидаро анҷом медем. Мана инҷо аз мо PR аст. Бинем ки аввал аутпути як диҷитал инпут, яъне аз мо диҷитал аутпути як. Пас аз мусбати 24 волт гирифтам, яъне пас аз мусбати 24 волт гирифтем овардем дар як тарафи, бием рақами 3 ин ва аз 4 ин баромад, яъне аз 4 омад ба чӣ? Яъне мусбатам аз инҷо гирифтам овардем ба ҳамин реле ки аз мо мусбат манфии 24 волт аст, яъне манфиша бевосита задем дар манфии 24 волт, мусбатша аз диҷитал аутпути як мегирем, яъне аз баромади якум мегирем. Боз аммо шаше ки дар инҷо аз мо ҳаст, бинем шаше ки дар инҷо ҳаст, ин фаза ман инҷо додам. Яъне инҷа як контактори 220 волта дорам. 220 волта аст инҷа, агар аён бошад 220 волта. Нолш омадагӣ аст аз ноли мо бо сими сафед. Фаза ман аз инҷо гирифтам, яъне сим фаза рафт ба куҷо? Ба теғаи 6, хуруҷии 6 мо ва аз хуруҷии 6 баромад омад ба тарафи дигари хуб контактори. Яъне ман бо хуруҷии баромади якум ман релеи 24 волтаро гирён мекунам ва бо хуруҷии шашум контактор. Фақат мо ниёз аст манбаи P-ро ман васл мекунам. Хоб, ин P-ри мо ҳаст ва каблам ҳатман ки аваз мекунем, барое ки аз ҳамин тариқ мо аз тариқи барнома хуруҷиҳоро рӯшан мекунем ва инҷаам яъне ҳозир мебинем ки дар барномаи мо инҷа гузоштам ва PR пайваст аст. Хоб, инҷа шумо барномаро комилан эътиборам надиҳед, ба мо барнома ниёз нест. Фақат меравам қисмати онлайн вкладка. Яъне ниёз аст ман хуруҷии чандум якумро рӯшан кунам. Каблам аз мо инҷаст. Ман қабул накард. Чаро? Барои ин ки барнома ба фикрам ки
аз сари нав ниёз аст ки барномаро дохили ҳамин бресем. часпид. қабул кард ва ниёз аст ки барномаро дохилаш айсар бресем. барои мо тағйирлоҳо ворид карда гирифтем дар барнома ва бевосита рафтем қисмати simulation. тамом, аз сари нав мерем. бин релеи хуруҷи яки мо рӯшан шид ва мутаассифона аз мо инҷо рӯшан нашид. қисмати инҷо симаш ба фикрам ки ҳозир ин мушкилеро мебинем. хуб, мушкилеро ёфтем. Мо аз инҷа бинем тестери мо 24 волт дод. Фақат мушкили дар чист ки ин релеи мо сӯхтагӣ буд. Яъне 24 волтро хостем гирон рӯшан кунем. Ин сӯхтагӣ аз гоҳ вақто кор мекунад ва гоҳ вақто не. Яъне ман хуруҷиро куштам ва боз мерам, боз мебинем ки ҳамин чиз ҳақиқатан 24 волт хомӯш шид ё ки не. ин аз мо хомӯшӣ тамом. ва инҷам хомӯшӣ. мерам шашум хуруҷиро рӯшан мекунем. шашум хуруҷи мо рӯшан шуд ва аз мо контакторам рӯшан мешуд. чунки инҷа хомӯш мекунем, автоматиман хомӯш. автомата рӯшан кардем ва шаша мерем рӯшан мекунем. ин контактор рӯшан шуд. хуруҷиро хомӯш мекунам. контактори мо ҳам хомӯш шуд. як васли кӯтоҳ. ҳамин шакл симкашӣ худи хуруҷиҳо, яъне баромадҳо ҳатман ки вобаста ба ниёзи мост. Фақат як чизи муҳим ҳам инҷа ҳаст, чанд бор таъкид мекунем ки ҳамон ҷараёни иҷро додашударо ҳатман ки риоя кунем. дар PRM ҳам бошад ҳамин гуна. Мо ҳамин ком аз ин поён инҷа мо инҷа бинед барои духта баромад якта ком дорем. Мо комо ягон бигем чӣ метиҳем, ягон хуруҷи ягон манфӣ бошад, фаз бошад, мусбат бошад, чизе ки бошад, баъд аз теғаҳо аз он қисмат мегирем. яъне ин дар бахши ҳамон симкашии худи PR-и 102-и овен ва инҷа ягон чизи мушкил нест. Фақат мо як чиз мутаассифона натонистем ки мусбати 24 волта инҷа буд ва ҳаминам натонистем ки рӯшан кунем. Мешавад озир як чизи дигаро ҷа рӯшан мекунем. ҳозир як ман ҷойбаҳс кардам. инҷа 30,000 дорам. ина мусбат манфии 24 волта аст ва хуруҷи якума ман рӯшан мекунам. бинед ин рӯшан шуд. ман 30,000-ро бо хуруҷи якуми овен гирон кардам. хомӯш мекунам аз инҷа. хомӯш шуд. ин қисматам кор кард. Ман як хуруҷиро додам мусбати 24 волт, як хуруҷиро додам фаз. яъне ҳардушам ягон мушкиле нест дар ин қисмат.